Шогирд против устоз, ки бисёр пул кор мекунад. Якум серия да чанд сум кор кардам, бачако азиз? Давай ҳисоб мекунем: 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 137 000 кор кардам а як мошин да як рӯз. Инаи бача мекунӣ, ранги майкаш сип сиё шуда, ай қаҳра динишқа сӯхтеста. Ягон пожарникора фарёд кунем, пожарнико дирнира аловша бикша. Ҳа, гап заку, ягон навигари ҳасте? То одаморо обижать кардӣ, гапҳои калон калона партофте, ки ай устодам да пули зур кор мекунам. Ҳеҷ чира надидестем. Бояд ти шанбе бозор видеои нава мепартофте, братан. Ти шиштагии хаб хе мекунем. Ма сағираи дилсӯзам, инаи 10 000-а ку барои лопатка кати ёрдам кардагид, настроение мина ҳамрӯз бардоштагид, гуфти, хандидӣ, ихе мекунем, чтобы чашми ту нараса. 10 000-а бигӣ, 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 братан. Иёша чишмнак, иёша ҳамаш дар ҷибаки акай Фазлиддин мерава. Ну, ака, гап за, гӯш кестам. Ты нервничать кардест. Не, не. Мара пул дадӣ. Не, и чисто. Кариш мекунӣ. Ты колдуни чи? Колдуни, мам колдовать кардам. Ина. Датсун. Ондо. Объявление раз снимать кадак. Мы уже хотишь договориться кадам. Объявление снято. Ҳози мера. Мошина нишон метам. Мошина мехарам. Ду баробар пули кор мекунам. Макс, гӯш ки, братан. Пешаи мошинта дар одамо нишон додан, хушрӯ фикр кун, ки бо бой натӣ. Плюс мошини зур боша, ягон мусора нагирӣ, ки бигӯ, ки ҳозир ман мекунем. Одамо дар ҳолат механда. Ту дар гап задан специалистӣ, гапҳои калон калона партофтӣ. Бояд ман бисёр кор кунам. Ай дам мусораю салафана, ай ҳамон мусор ман пул мекунам. Шит, ай ман пули бисёр кор кардӣ, ман даст мош мекунам, мегӯм: шогирд, всё, устод кати мегӯм, дигар кор накунӣ, бира яхлат кор кун. Агар ту кор накардӣ, братан, лучше дар Ютуб дигар пайдо нашавӣ, ки барое ки ту шарманда кардӣ. Ну, давай ку, чӣ хел ёфтӣ, чӣ мошине? Датсун Ондо, як хозяинай, пробегаш камай, ай салон худаш харидагия, ҳай кадай мошина задай, саршави зимистон да задагия мошина. Ин мошина ҳай кардани неста, мега, ай салон мошини нав гирифтестам. Ина ҳозир мерем, мо мошина мебинем, мехарем, уже объявлениеро снимать када. Гуфтум, ки ҳозир миём. Ну что ж, мо рафтем мошинхарӣ. Самое главное, подводить накун. Подводить намекунам, ту ғам. Всё, рафтем. Ту бисёри бад нервничаешь. Рафтем, рафтем, гап бисёр намекунам, рафтем, рафтем. Э, бача, ман ях кардам, ин мошини ту дак ҷой? Ҳо, ай мошинча? А? Ту ай куҷо ми мусорро ҷамъ мекунӣ, Макс? Металлони як дунёра. Ира пул меган, пул. Какой пул, ира би? Ҳозир бо талхаи подписчикора мекафонӣ қатъии мусорат. И дар назари мардум ҳам хел мешавад. Лекин и пул ай. Давай коротко фаҳмон, ки чӣ мошин, чанд сум? Коротко. Датсун Ондо 200 000, да 230 000 будак, да 200 000 гирифтемаш, савдо кардем. Мошин як хозяинай, ухоженный. Хайна авария кадак. Капотша мега рост кардани будум. Капот ай 50 то 80 ҳазора. Мега, худам камтар рост кардам. Хай, и чӣ хеле ки мо мегем чанд бор, ки одамо мекунанд товарный вид, чтоб чишми одам натарса. И гирифта капота рост карда. Барои ки и самый қимат чиз дар даруни ҳамин мошин. Запч ин мошинаро дар Россия собирать мекунанд. И ами Лада Калина, Лада Гранта ҳар Лада Гранта. Ё Лада Гранта, Лада Калина, ҳамаям ё ячиян, просто акри ами кузов камтар фарқият дорад. Соҳибаш худаш так ҷой? Соҳибаш мега: «Не надо меня снимать». Русаем пас. Русаем, мега: «Не снимайте», мега. Набошам, ту ҳозир ҳисоб кардӣ, ки ҳамира чанд сум дамо ин мошин меғалта пеша ихи харидан? Капота уже Мегӯ, ки пул кор мекунем, бо минус наре қатъии мусорат. Охи, рынок и мошин 400 боло ай. 2018 сол. О, 18 сол ай. 200 000 уже. Один хозяин. Пробегш майда. Майда пробегш. Ай салон харидаги соҳибаш. Комплектацияш простая, я? Раз бамперои мошин не крашеный, бачако азиз. Биё. Только теска ки, братан, дастой Это лучше, чем оператора. 0,14. Не, ай 0,4 да ҳазор бор зуре. Чанд қашин мошин ховай на ҷазира дерно. Ранги меё, ки соҳибаш дар дини ин хом мерафтагӣ боша, Макс. Чип чирка салонш, Макс. Ҳами Як хел одамо тоза табиатан, як хелш Я хелош. Яра пуш, Макс, Я чтобы мода. Ехе яркий шава, я пуш, Макс. Я мода, я бор чӣ Пуш, мекунам? Наконец-то да халява ягон. И ветровка че, Макс? Не, и барои ҳамин авария мешава, мепӯши ку раҳда. Ё ки дворникӣ мекунӣ, ки раҳда мошин назанад. Шавда Красавчик. мебинанад отражателя охи. Онёк. Всё, ты ранги депутат шиди, Макс. Тамом. Мо ака чӣ кор мекунем? Ака да камера бо тари яркий, да, я он кас фикр А. мекунам, наконец-то Макс ягон курткаи нав харидак да. Фаромӯш накунед. Толщиномер. Мошин задагия. Ҳамин толщиномер кардӣ ку, да фикрам ҳамин ман та да баъди ҳама задем. Ҳамин чикор накунем, ина толщиномер, ина Не. толщиномер. Не, ака, мошин назадагия. Ҳастай мошине, ки пешиш задагия. Як хозяинаш мо давида меоя, о пробегиш кам. Лекин ӯ пешам уже қафошам ҳама ҷоша задагӣ ку, ремонт кардагия уже. Ҳозир мо мебинем, ки ҳамин мошин ремонт кардагия дига ҷош ё не. Ака, мо Ҳамин ман дидем, фақат нишон мегӯм, ки медиҳем. Макс, худ ай касе мошин намехарӣ, ай беғарзи акай худат, ай ягон хеш тавор, амакит, амак бачат, проверка кун, Проверка чтобы баъд обязательно. хафа нашай, ай хеш таворат нагӯй, ки мана хеш таворум фан кард, мошина проверка кард. Ҳамин метра 6 моҳ зиёд мешава, ёд додестам ку, бука ин толщиномер бояд чӣ нишон тия. А 130 зиёд набоша бояд. О, 141. Ну, это стандарт. Чанд шида? 170. Охи барфай, фаҳмидӣ? Хушрумон ки бачаҳора некрашения гуфти, брата. Не, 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 да ҳамин ҷа хушрумон ровно қапавая, брата. Дасти ты ку ранги ваёй, брата, бесен яхе. Дидӣ? Ранги меё, ки шав як 50-та зади, ки дустот меларзан. Давай. Тез, 141. И российский мошина, бачо, фаромӯш накунед. Датсун Ондо. Чанда, чанда, билан, билан. 138. 139, капот, крыло. Си, 130. Ҳамаш. Чанд? Заводское, э? 139. 186 шуд. Эх, худо дасти тира бигирад. Ту ҳамин шав камтар бихӯри, чикор мекунам, брата? 140. 140. Толщиномер чизи нозуке, бояд рост қапӣ. 140. 140. 140. 140. 140. 140. Ну, 100%, Макс. Мошин, это первый авария мошина. Якум аварияш. Не битый, не крашеный мошин. Странно, барои чи ҳамин соҳибошон худшон соз намекунанд, мефурӯшанд, Макс? Ҳар кас хеле намефурам, мошина мезана, яхе ирсоку мега, дар кор нестам, мерам аз салон мегирам навша. Ҳозир бо ха мошинои нав баромадеста, китаец, мега, мерам 200 ҳазор, Макс, нархи зурай, ба худо, агар 200 ҳазор, ки биё капотша ҳуй, ки як бор бинем ку чи шикастагия, бо чико кад накура. Ида бампер в цвет, фарш мегирем, крылош повреждения, крыло в цвет, телевизорш мегирем. О. Ну, яки запчастош қимате, ту медонӣ? Запчастош қимате, мо арзон мекӯем, как обычно, ай Авито. Шарт нест магазин брай да 30 000 бампер бихарӣ. Мо уже бамперша ёфтум, миравз дидам, то мо иҷа омадем, ки мо бамперша уже кофтум. Панҷу шаштад в цвет крашеный бампер ёфтагим. И ҳама вақт ҳам хеле мо якум медрум, запчастоша мебинем ку выгодно мешава ё не. Хай, капота худаш када, мо ҳамин капота хча ремонт мекунем, более-менее када. Яка не обязательно идеальный. И соҳибуш ака варид када, и сус када, ки что ами соз шава. И крылоша хча соз мекунем, Макс? Крылоша худ шава, инеҷаш кам. Фарш алиш, бампер Фарш алиш. алиш, бампер Балош алиш. летний, ку тобистонда зада ё ки чанд моҳ рафтага. Зимний дора. Кай зада гирдай мошин, Макс, примерно? Моҳи кай? Ну, тобистонда зад гайра би ҳамин тобистон. Зимистон саршавиш и бояд зимний мерафтак, мемондак, успеть накардак зимниёра монданда, рафт задак. Бага шави ки? Таид ка туиш ки? Бояд туиш шава. Ина зимний. О, наконец-то тада ягон одам баллони зимистона мезада ки. Ҳамин вақти хинакӣ сар шидагия, гуфтагия, имрӯз пага кардагия, ки ман алиш мекунам, успеть накарда, ки на, марҳама. Бачакои азиз, ҳамин зимистон сар шидак ё ки медонед, ки баъдо як ҳафта барф мезана, баллонотона алиш кине, ки набошад, охи мошинотро Неделю в мезанӣ. багажнике, говорит, лежали колеса. Хотел поменять, не успел, вот разбился. Набошам, шумо мошинотонро мезанед, Сомон Авто омада дар нархи арзон харида меравад. Значок да ҳамин. Ина, бача, Датсун Ондо, медони, рсо чихе одаморо фан дурӯғ мекунанд. Ҳамин мошин Лада Калина, Лада Гранта, ҳамаш як мошина, просто фари пиша алиш мекунад, фари пеша алиш мекунад, рсода мефурӯшанд. Ина бини, качествоша бини, я бини, мегӯ ки ин бибим духтагӣ боша, ягон чи бини, ина герметикоша бини, балонош со созай, Макс. Да. Балоноша мешава часпони, соли балонош 2020. Балоной нав. Мошин 2018. И YouTube канала чия буд? YouTube. А, независимый эксперт. Эксперт. Рекламаш намекунем, сарша бихӯра. Аво параку ку бишику. И пробег шмакс чанде ки рулира мегӯ ягон Не, ӯ чирка. Муш пуш хӯрдагӣ боша. Какой чирка, ира ман дидестам ки вая. Ну, руло ёку некачественный, Макс. Бори ҳавай, фаҳмидӣ? Рулош некачественный. Ай, ай удари сахт да магнитофонаш. Буромада я. Тари дай, Макс. Не, штекер, штекер. Эй, наку хеле. Ей. Онаш гамаш на бача. Эй, ӯ чӣ кор? Вешка не узи. Соҳибиш набина ки. И задний парктроник Русский дора. мега. Ах, Парктроник дора, задний ин аста. Ку. Инаи? О. Bluetooth дора, ҳама чи дора. Хай, комплектация подогрев хеле. Макс, Ну, чикор кунем? жирный. Эвакуатор кати мебарем ё ки Не, вай ма, кати? эвакуатор Арзонш ки, наметавонам. Макс, бой хайга. Барай қая фокус кун. Мекунам мегӯй арзон бу. Просто мега я хочу, мега вот Ровно? 200 ровно хочу, мега. Ма, албатта, Тахта мехарем. 35 ҳазорам арзон кардак. Ҳозир агар ягон каси дига бина ин мошина, мақсад пешаи ма ягон дига кас меомада, мумкин ки и қам савдо накарда гирифта мерафта ки мошина. Ну, один хозяин, автозапуск, Starline, все есть. Ираби. Ҳамин качествои мошина русири гандашро мебинем, бина бачако. 2018 сол мошине бия. Нимаш да бирне. Макс, чӣ мекунем? Эвакуатор ё ки Не, буксир? буксир, буксир, конечно, буксир. 3000 наметим, бугу Не, ки наметим. буҷетам кам нашуд. Яки не, вай майкача да ту зеб дай мақсад Зеб верзем. дага. Ну, давай, навшав. Мегардем. Пирша бар бите, як бор як ами ай пирсидан тра ҳақорат намекунад. Бугу это 190 бугу, брат, туда-сюда. Ака бугу. Слишком грязный салон. Тағо бугуш, Давай, Макс, сейчас. ҳамсоя бугу, братш бугу, ту медони ку фокуса чӣ канда кунӣ, арзон карданда, хун надори ранги ман. Не, гуфтак 200 ҳазора бите, 200 ҳазора бите. Барем сервис, созиш кунем хушрак. Дай барда, мерим набошам. Як бор дига таи капотча ҳуй када бинем, Макс, вай кунем, таи капотча ҳуй када мебинем, точно ки чтобы мотор патор шикастагӣ набошад, ки бояд блок блокаш и всё. Чизи Плате восстановить буксир када мекашем, мешава, мебарем. Восстановить мекунем. Чизе нашава, Чизи мебарем. нашава. Бачако азиз, ин мошинои арзон ай, барои ҳавай як соат дар пишина мегардем. Ҳуш ки кумак. Датсун Ондо. Опа. Қариб да сарм мезаде. Сарм и так и последнее время да ёдам намебиёяд чӣ кори кардагим. Ёки, Макс. Воздушный фильтр алиш, дта фар алиш, и решеткаш алиш, телевизорш алиш, усилителш алиш, вентиляторш алиш, Усилитель. Насчет Усилитель. усилитель. Насчет усилитель. И крыло, Макс, алиш. Балоноша мешава тобистонда отдельно фурӯшем я 10 000 дига да. Ну, а так Подушкош да. Подушко дошай. Ина ҷаша бия топ тозай. Датчик маслаша алиш кадаге ё ки чӣ кори кадаге на. Мумкин ТО кадагиан мошина. Может быть, русои қа мошина соз ка нигоҳ мекунад, чем дигаро. Макс, дастом ях кадак, ватан. Хай, буксирш мекунем, мерем сервис, медроремаш, бо дальше бачора нишон метем, чӣ харидем, да чанд сум, чӣ Всё, харидем кардем. Рафт набошам. Бачако азиз, короче, гапа бисёр намекунем, дар сервис бо пайдо мешавем. Бачако азиз, мошина даровардем сервис, нигоҳ кунед, чӣ хел пеши мошина задагиай. Диде, телевизорш каҷала, радиатор шикастагиай. И парашам телевизорш каҷала, лонжеронш и қак каҷала, дисе. Вақте бампер дар ҷош будак, оқа маълум набудак. Ҳозир мо чӣ кор мекунем? Как всегда, мо я усто дорем, ҳозир ҳамаша мекаша, зазороша мемона, хушрӯ мекунад. Баъд ҳамаша соз кардам, бо дар шумо нишон метем, бачако азиз. А так кори намешнаи неста, нигоҳ кунед. И телевизорша уже нав харидагием, бамперша нав харидагием, крылоша нав харидагием, мо дар шумо запчастоша нишон диҳем. Бачако, запчастоша нишон диҳем. Запчастоша уже Макс ҳамаша харид омад, инаи телевизорша дем. Оригинальный телевизора 6000 да харидем. Инаи передний бампершай 5500, 6000 да харидаг ёки 5800 сум да харидагира. Инаи усилителшай 800 сума, чун ёки 1500 да харидаг. Инаи радиаторшай. Инаи крылоша, бачако азиз. Крылошам харидем. Крылошам тайёра. И крылош, ха. Оригинальный крыло 6500. Примерно як пули устошка тия 50 000 сарф мекунем. Мошин мешава полностью на ходу. Бачако азиз, Макс абре чиха довольный ай. Да чанд соат соз кардем, Макс? Дар 5 соат мо мошина рост кардем. Соат ози 11 шав. Соатҳои 10 10, 12 будага, саҳар даровардем. Кор накардем. Пока запчасть хай рафтем, обед исусу, бачакоз, нёкни, пеш мошина соз кардем. 5 соат. Гап заку, запчастьро хариди, чӣ мондаги бори? Бампер харидам, фар харидам, радиатор, вентилятор харидам. Фари ӯ параш целый будак. Мо фикр кардем, и фар целый ай. Хе, нигоҳ кунӣ, на иҷоши как шикастагиро, ман хафоша надидам. Хафош шикаста. Фар нав мехарӣ? Фар бо- Ҳамира нав намешава, мехарам. колхоз кини, эконом мешава. Мешава, аки уқа колхози бадам безеби бад. Ов медроя, Ов донешта. медроя. Радиаторш чи, вайш, вентиляторш, вентилятор? Вентилятори худаш сахт ай, а так шикастагӣ нест, так мумкин заклинить кардаги, уқа қимати набуд. И решёткара алиш мекунӣ ё ки хичасу? И решёткара восстановить мекунем, хича. Хеле монем, паятш мекунем, ира ки мебинад ай капота. Решёткаш Знак ҳаст. дора, о. Таги капота нишон медиҳем. Ну, так-то видишь, да, камерам қа безебае, ки нами капот ҳамара безеб кардиста. Оли, сабр кунам. 50 000 да капот мехарӣ, мегӯй? Не. Ту ку эвакуатор да 3000 сарф накардӣ, капот 50 000, да ҳаётш ин мошин намебина. Телевизори оригиналӣ. Телевизор оригинальный. Ай, Сад болош фоиза. алиш кардагиам, фақат Нехе, болоша. медролем камерара, бачако бина, бачако, ин қа кори сваркаш мондагия, сварка мекунем, тамом, мошинча мешава 100%. Телевизори пеша краска кардем, бачаҳо. Ина телевизор краска кардаги тайёра. Ҳозир мешава радиаторша ҷамъ кунӣ, ҳамаша собирать кунӣ, радиатор, падиаторша, вентиляторша, мошина мони, всё, мошин на ходу мерава. Як бор капотша вай када бардора, шогирд. Бачако, капотшам рехтават кардем. Нигоҳ кунед, не, капота дисте? Капоти намешиданира топ тоза кардан, рехтават кардан, капот тайёра. Ҳеҷ ки 50, 60, 70 ҳазор наметия. Капоти хича мекунем. Баъд ай полностью соз кардан бода шумо нишон медиҳем. Бачако азиз, почти 10 рӯз мешава, междат кардистам, ки Макс кай мошинша соз карда мефурӯша. Ҳозир занг зада, ки мега: «Фарзин, биё съёмка ка, ки мошина дига ту намебинӣ». Настроениёт зур, хандидести, ку як бор капотша маҳкам ку, ки бинем, ку ягон чиза ёд гирифта ё ки не. Уже маълумае, ки фароша вай кардагӣ, шумоизоляция кардагӣ, капотош зазорош неправильный айқак. Ку истарбес, истарбес ку. Ну, хушуча шидаги, хушуча. Гап заку, чо кардӣ, чанд сум ғалти дак, настроение зур, хандагӣ. Гирифтам. Мошин мерава ози. Бачо рафтан обед кунӣ, договор купли продажи пур кардем уже. Мошина харидан да 420 ҳазор. 420 ҳазор? 420 ҳазор. И тез ҳаросима кардем ара. Барои ҳамун мо инқадр арзон фурӯхтам ира, ки ами ту гуфти: «О, видео, видео, видео», ина, ина. Всё. Рафта да хоки сиё арзони арзон додам. Ин мошина 600 ҳазор, 700 ҳазор истодагиан да ави. Да 600 ҳазор мешава, ки Рио Солярис харию, намедонам, и арубайта чи 600 ҳазор места. Ну, видишь, гандах шушаг бидай. Мемонем. 800 ҳазор. Бачако, мошин 254 ҳазор да ғалтид. Капоти хича ремонт кардам, бампер, свет, ёша ай хича мондагиам. Я фарша алиш кардам, инаи фар алиш нокарда, ина диде. Ну, патет намекна фар, какая разница? Созиш кардам. Экономия, эконом кардӣ. Экономия. Ну, пул кор кардани. Ака- Нишон додам. Ака, ту чӣ гуфтанӣ? Ака, ту дил ниятаста, ки тумна бриди, ака? Ака, нигоҳ кун, ҳозир ҳисоб кун. 254 мошин. 420 фурӯхтам. 166 тысяч. 106 ҳазор ту кор кардӣ. 66 ҳазор ман кор кардам. Дар миёни примерно 10 рӯз. Да. Ма 10 рӯз ждать кардем, ки кай ту видеои писидагита соз мекунӣ. Нёка, Макс, агар мо мошини хидма соз мекардам, ранги ту 10 рӯз азоб мекашам, соз мекардам, мо кор мекардам, ну, як 300 ҳазор спокойно кор мекардам. 300 ҳазор агар кор мекардам, мо тира қатъи мошини мехаридам, шумо дама як моҳ кор мекардӣ. Ӯ ҳисоб нест. Не. Ӯ ҳисоб нест. Иҷа спорный вопрос ай, ки бридагия, чӣ хел ту мошината 10 рӯз соз кардӣ, мо да як рӯз кор кардам 137 ҳазор, ту да 10 рӯз хита кишта, шав рӯз хов нарафта, то ҳозира гирди мошина болтоша сахт мекунӣ, гага сахт мекунӣ, развал мекунӣ одаморо, ту слишком долго ай. Бад иҷа спорный, ки бридагиша мо қадита намефора кунем, спорить, ки зурай кунем. Мон одамо худша фикри худша дар комментария нависа, ки зурай: ту да 10 рӯз кор кардӣ 166 ҳазор. Ҳама ҳоли менависа, ки ҳамин Макс Сумма больше шида, охи сумми. Да причём сумма? Ту математика, ту қин дар батан. Причём сумма? Ту дар 10 рӯз кор када, мо кор кардам дар як рӯз. Агар мо мошини хидмат 10 рӯз соз мекардам, мо медонӣ чанд сум мекардам кор? Мо минимум як 300 000 кор мекардам. Чӣ хел ту и вообще неправильно. Дием, ин мошин тура бин, номаш ки як Датсун Ондо. Ин мошине бида. Пул овардаги мошин. Да причём пул овардаги? Деньги. Ҳама 100 рӯз омагия. 100% мошина. Даже туманник надорад, туманникоша сетка часпонда, иҷаша сетка часпонда, иҷаша шумоизоляция кардагиай. Наход одамам хи мошин соз кунад. Дуртар браво. Ина дуртар мерам. Чӣ кам буди дорад? Зазорш, капоти зазорш и қак баланда, иҷаш. Иҷаш баланда. Ту ҳами хитак ту саросима шуда, ки пул кор кунам, пул кор кунам. Кор кардам. Не, кор Не, кардан агар кор. ин видео намешид, аг ман саросима намешидам, ман 100% ку 500 550 кум ҳичи нагуфтам, ин мошина мефурӯхтам. Но ман саросима шидам, барои видео шида. Ҳада гуфтам, тест кунам, бурорам. Ман ира соз накарда фурӯхтаам метонистам, но ман ира соз кардам. Фаҳмидӣ? Короче, биё, мо қайта спорт намекунем, ҳоли бо қайти мо кор мекунем, мо дар ҷо мехӯрем, мегардем. Мон одамо дар комментария нависта, ки ки бридак. Ман дар як рӯз кор кардам 135 ҳазор, 137 ҳазор. Ту кор кардӣ дар миёни 10 рӯз, даҳ, ту медонӣ, якним ҳафтада 166 ҳазор. Агар ман мегӯям, як бор гап повторить мекунам, агар ман як ҳафта вая соз мекардам, Макс, ман намедонам, як 300 000 спокойно ман кор ҳуи ки ку капотча бинем, Бале, ку капоти бугӯ, кардагӣ ки толичи ман ёд ай шпаклёвка гирифтам соз ё не? кардагӣ, э? Ту бугӯ, ки ман ёд гирифтам ё не? Хайта бугӯ, ки Не. ҳами всё равно. Не, молодец. Ман да ту, ман ту агар ту сағираи тари сис мешидӣ ку хела ки латта барин, ман тура дар кор намегирифтам. Ну, сағираи шустрый, сағираи зури. Даже капот шуна. Какой капот? Ин чилик медуре, чилик медуре. Гӯиш кам, охи барои ҳаму без шум намешавад. Ира бинда. 100% Бачако азиз, фигур. Соватай кор кардистай. Антифриз урми. Ҳамаш 100%. Ина болора нишон диҳ, ира бинем. Бачако азиз, бинем. Дар комментар нависта, бинем. Иҷаш сварка, иҷаш сварка. Ҳозир я се бор маҳкам куш, шпаклёвкош мепара. Ҳозир ман мемонам капота да инаҷа, нархи капота бине. Агар ман дар ин мошин капот мехаридам, ин мошина нархш космос шида мера. Так что и капот. Любой бизнес да бояд одам не чӣ кунӣ, максимум эконом кунӣ, бисёр кор кунӣ. Барои ту ёд гирифтагит, молодец, ту уже, ну, беминам, ту уже зиндагита метавонӣ пеш барӣ. Ну, бой доданда, Макс, ту бой доди, это 100% бой додагӣ. Менависе, бачаҳо, бинависе, ҳами бинависе дар комментарий, ку ки бридаг ҳами спора набуди хеле, о, ман соз кунам, и соз накунам. Факт в том, что ман овардам, фурӯхтамаш, ремонт кардам, ремонт накардам, усиш уже проблемаи ма буд. Ман гирифтам, ина фурӯхтамаш, фоида кардам, фоидаи ман зиёд шид. Майли, рӯзшам зиёд шида бошад, фоидаи ман зиёд шида. Макс, ҳамин кати хай мекунем. Ҳозир мо қайти буд дар сервис спорита сар мекунем, ҳамин кати хай мекунем. Агар одамо бигӯяд, ки ничья, мо мекунем дуюм, сеюм серия. Агар одамо бигӯяд, ки агар фаслин ту бриди, ту лучше дар Ютуб дига пайдо наша, ки барои ки ватан ту бой додӣ шидак. Давай. Бачако азиз, даматон хайр, худтона эҳтиёт кунед. Ина Макса як бор дига бинед, дафъа гирем, охирон бор ира дар Ютуб дидесте шумо. Ҳоли мебине, бачаҳо, ҳамин номи мара бисёртар бинависе, Макс победил бинависе, мебинем. Хайр, бачако азиз, ҳаматон хайр, дар паноҳи Худо боше. Ина мошини аробаша як бор дига нишон тиём, зазороша худтон дидесте, саросима шидак иқак. А так ина мошинча дар фикрам мешава.